Як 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 латифа, як латифа, як як як. Зана камера меҳмонхонада парисоса гирон мекунад. Девушка, 5 минут подождите, один будет. Буду духтара бин, девонаи қишлоқиам қа маймун бория бо ҳамқа хидмона нито нигоҳ дорам. Ҳами гов ки омад, гусала чикор мекунам? Ӯ кӯдакам намедониста, мега гов ки омад, гусала мемака. One, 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 one латифа. Писарбача аз дарс меояд, ки дар сари дастурхон падараш нишастагӣ. Хай, кӯдак гурусна мегӯяд: «Эй, хонада ягон чи нест, хӯрем, ягон чи нест, хӯрем». Баъд падараш фарёд мекунад, мега: «Бачам, инҷа шин, аз куҷо омадӣ?» Мега: «Аз дарс». Мега: «Имрӯз чӣ хондем?» Мега: «Расмкашӣ». Мега: «Кани барор, расми чӣ кашидӣ?» Мега: «Дадаҷон, падарҷон, ман расми мана аҳлу оилаи худамона кашам». Мега: «Ман расми хоҳарчам, мана дар ҷа расми ман дар паҳлӯяш, мана дар паҳлӯи мо шумо, падарҷон».